ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Дӯстони азиз, як бори хуш омаден. имрӯза навовардам мисли ҳар вақта 12 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинҳои хуб, нархҳои дастрасан. Фақат бародар навора то охир тамошо кун, лайкзора фаромӯш накун. Бародарое ки меҳмонен, ҳатман обуна шавен ва дӯстоне ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳарчи зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародарои азиз, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо ҳаст. дар ҳамин рақамҳо имо WhatsApp ҳастад. метавонед мо даравон кунем ва боша дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгириётон. зинда бошем бародаро. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо мебурояд. ҳама каза навори имрӯзаро сар мекунем бародаро. рафтем. навори имрӯзаро бародаро сар мекунем аз Opel Astra F ки соли барориш 95 солай, кузов универсал, объём мотор боша 1.6 литра, сӯзишворӣ боша бензини холия, коробкаш механика. мошина бародаро соҳибиш гуфта дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошина ин ҳол дар ноҳияи Восеъ қарор дорад. 27 000 сомон бародаро нарх гузориш кардаи мошина. харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занем, биёен аз пеш муомила мекунем, бом арзон мешавад. барои маълумоти иловагира ба даст овардан шахсони харидор метавонем ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мошини навбати аст бародаро, Daewoo Lacetti ки соли барориш 2010 солай, объём мотор боша 1.6 литра, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш автомат. мошина бародаро соҳибиш гуфта дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чӣ хеле ки дар раст мебинед, ҳолатша хуб аст. дар шаҳри Москваи бародаро мошин 190 000 рубли русӣ нарх гузориш карда мошина. харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занед, срочно дар кора туристон рафтеса, биёен аз пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. дар ҳамин рақамҳо бародаро WhatsApp имо ҳаста. метавонем барои маълумоти бештар ба ҳамин бародар муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мошини навбати аст бародаро, Mercedes-Benz C-Class ки соли барориш 1998 солай, объём мотор боша 1.8 литра, сӯзишворӣ боша бензини холия мега соҳибаш, коробкаш механика. мошини бародаро соҳибиш гуфта 4 электропакет дорад, балонош навай, мошин ҳолаташ беҳтарин гуфта ҷавоб мегум да гапам соҳибаш. фурӯхта мешавад, маълумоти иловагӣ нест. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро 78 000 сомон мошина соҳибаш бародаро нархгузорӣ карда. харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занем, биёен аз пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад барои шахсони харидори аниқ. барои маълумоти иловагӣ дӯстон марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед. эълони навбати аст бародаро, хонаи фурӯшӣ дар Султонобод. 5 дар хона, ошхона, ҳама чи хона дорад, камбудӣ надорад. дар наздикиш мактабай, хона дарунаш ремонт дорад, евро ремонт кардагай, обсвет дорад. фурӯхта мешавад. нарша бародаро соҳибаш 277 000 сомон нарх гузорӣ карда. гирди хона забор дорад, маҳкамаи ҳама тарафа қоидавай, медорад фақат зиндагӣ мекунед. харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занед. дар ҳамин рақамҳо бародаро WhatsApp имо ҳастад. метавонем барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби хона дарёфт кунед. Volkswagen Passat соли барориш 1997 солай бародаро, объём мотор боша 1.6 литра, сӯзишворӣ боша гази бензин, коробкаш механика. мошина бародаро соҳибиш гуфта ягон дард надорад, 100% фақат мешинӣ ҳаеш мекунӣ. фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол бародаро дар шаҳри Бохтар 30 000 сомон нарх гузориш карда. харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занед, муомила дорад. варианти алиширам ҳастай ба Mercedes E-Class, C-Class болоиш гуфта бо сумметам. барои маълумоти иловагира ба даст овардан шахсони харидор метавонем ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 95 сол, кузов хетчбек, объём мотор боша бародаро 1.6 литра, сӯзишворӣ боша гази бензин, коробкаш автомат. мошин техас мотор надорад бародаро гуфта соҳибаш, састаниш 100% камбудӣ нест, фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар шаҳри Хоҷанда 30 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нархгузорӣ карда. харидор аниқ боша гуфта занг занем, биёен аз пеш муомила мекунем, арзон мешавад. барои маълумоти бештара ба даст овардан шахсони харидор метавонем ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед
ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед ва лайкзора бародаро фаромӯш намекунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. Volkswagen Golf соли барори 1999 бародаро объём мотор боша 1.6 литрае. сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. мошина бародаро соҳиб шуда дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор 1.6 спортае. документош 1 сола ҳастае. фурӯхта мешавад. мошин бародаро айни ҳол дар шаҳри ваҳдатае. 30,000 сомон нарх гузориш кардааи соҳибаш. харидора неғбошофтаи марҳамат занг занед биёед пеш муомила мекунем, савдо мешавад. барои маълумоти иловагира ба даст овардан шахсони харидор метавонед ба рақамҳои дар рӯи экран биlan муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи бародар дарёфт кунед. мошини навбатӣ аз бародаро Hyundai Sonata соли бароҷи 2001 сол, кузов седан, объём мотор бошад 2.0 литр. сӯзишворӣ бошад газу бензина, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. техас мотор 1 сола ҳастае. алиш ҳамеша гуфтаи бародаро ба Астраҷи ёки Мерседес. вариантҳо боша гуфтаи пешниҳод кунед, болоиш сумметон. нарша бародаро соҳибаш гуфтаи 20,000 сомон, харидора неғ боша гуфтаи муомила мекунем, арзон мешавад. барои маълумоти иловагира ба даст овардан шахсони харидор метавонем ба рақамҳои дар рӯи экран биlan муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нархи хубаш карда марҳамат занг занед, мошинаи дастнатӣ. мошини навбатаи бародаро BMW 5 серия соли барориш 2005 сола. объём мотор бошад 2.8 литр. сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробкаш автомат. мошина бародаро соҳиби шуда дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошина айни ҳол дар шаҳри Хуҷанде. 85,000 сомон бародаро нарх гузорӣ кардааи соҳибаш мошина. харидора небошофтаи марҳамат занг занед, муомила дорад, савдо мешавад. варианти алишрам ҳастае. пешниҳод гирифта гап занон мекунем. барои маълумоти иловагира ба даст овардан шахсони харидор метавонед ба рақамҳои дар рӯи экран биlan муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Mercedes-Benz C-класаи бародаро ки соли барориш 1995 солай, объём мотор боша 1.8 литрае. сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробкаш механика. мошина бародаро соҳиби шуда дар ҳолати хуби кори қарор дорад. техас мотор 1 сола, кондитсионер дорад, фурӯхта мешавад. мошина айни ҳол бародаро дар ноҳияи Ашт қарор дорад. 46,000 сомон нархаш кадаи бародаро соҳибаш мошина. харидора неғбошофтаи марҳамат занг занед, биёед камтар муомила дора, арзон мешавад. барои маълумоти иловагира дӯстон дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран биlan муроҷиат кунед ва маълумоти бештара раи худи бародар дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1995 сол, кузов седанаи бародаро, объём мотор боша 1.6 литр. сӯзишворӣ бошад газу бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бародаро соҳибаш мегӯяд задагӣ надорад, фурӯхта мешавад. мошина айни ҳол дар ноҳияи Истаравшан қарор дорад. дӯстон 35,000 сомон нарх гузориш кадаи соҳибаш мошина. харидора неғ боша гуфтаи марҳамат занг занед, биёед пеш муомила мекунем, бо савдо мешавад. марҳамат шахсони харидор метавонед барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран биlan муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мошини навбатӣ ҳастаи бародаро Daewoo Nexia ки соли барориш 1996 солай, объём мотор боша 1.6 литрае. сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. мошина бародаро соҳиби шуда дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, коробка, ходовой 100%. балонош навай, аккумуляторшам навай. сиденё айопел задага, чехол, магнитофон, колонка ҳамаш қоидавиай. фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нест бародаро. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе. 17,500 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх карда. харидора неғ бошофтаи марҳамат занг занед, муомила мекунем, савдо мешавад. варианти алишрам ҳастае. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан шахсони харидор метавонед ба рақамҳои дар рӯи экран биlan муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дӯстони азиз, чун ҳар вақта дар ҳамин ҷо эълонҳои имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. зинда бошем бародаро. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо наворҳои нав ба нав ҳарчи зудтар пешкаши шумо мегардонем. то навори оянда бародаро, дар ҳар ки ҷой бошем худона эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. зинда бошед. хайр.